салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд тоб хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. бозиҳои ин ҳафтаинаи чемпионатҳои аврупоӣ чанде аз рекордҳову нишондодҳои аҷиберо ба хотир гузошт, махсусан омори нави дастаи Барселонаро. бошгоҳи Каталонӣ аз аввали мавсим инҷониб ҳоло ягон бохт дар чемпионати Испания надорад ва инаке аз марҳилаҳои дарози бебохти дастаи мазкур дар арсаи таърих ба ҳисоб меравад. дастаи хави бозии охири худро муқобили Гранада мусовӣ 2-2 хотима бахшид ва ин аллакай дар умум 11-умин бозии дастаи мазкур дар мавсими имсола мебошад ки Барселона бидуни шикаст майдонро тарк мекунад. ин бозӣ дар даври нуҳуми чемпионати Испания ба миён омад ки дастаи Барселона ба қавле бо як машаққати зиёд ва бо камбеки ғайрибовар натиҷаи бозиро мусовӣ кард. ҳатто имкон буд ки дар дақиқаҳои охирини бозӣ ғалабаи навбатиро пешвоз бигиранд, вале довари майдон голи ба қавле ҳалоли Жоао Феликсро ба инобат нагирифт ва ҳамин тавр шогирдони хави бо мусовии навбатӣ аз майдон берун шуданд. охирин шикасти дастаи мазкур 4 июни соли ҷорӣ ва мавсими гузаштаи Ла Лига иттифоқ афтода буд. имсол бошад дастаи мазкур дар 11 бозии баргузор карда 8 ғалабаву 3 мусовӣ доранд. шояд ин силсилаи бебохтҳои дастаи Каталонӣ дер давом накунад, чун бозии ояндаашон муқобили Атлетик аст ва агар аз дасти Атлетик ҳам ки ҳеҷ чиз наомад, дар даври оянда ин корро Реал ҳатман пеши роҳашро мегирад, чун Барселона як давр пас рӯзи 28 октябр бо душмани азалӣ Реал бозӣ дорад. Мбаппе то рафтани Месси ва Неймар худро девона мекард ки ман одами асосии дастаи ПСЖ ҳастам, вале баъди рафтани онҳо мисле ки аз дасташ ба қавле ягон бало намеояд. ин футболбози пурсарусадои фаронсавӣ аллакай 4-умин бозии пайҳами ПСЖ аст ки ба задани гол даст намеёбад. дирӯз дастаи ПСЖ бо дастаи Рен рақобат намуд ва Килиан Мбаппе бидуни гол задан майдонро тарк сохт. ҳарчанд ҳамдастаҳои ӯ ба задани гол даст ёфтанду ПСЖро ба пеш бароварданд, вале Мбаппе гол назад. хулас Мбаппе дар ин бозӣ дарди ба хайр ҳатто дар 3 бозии қаблӣ бо Ньюкаслу, Клермону Марсел ҳам ба задани гол даст наёфта буд. ин гуна марҳилаи бидуни голро Мбаппе охирин маротиба соли 2021 пушти сар карда буд ки ин тобистони ҳамон сол ҳам дар бозиҳои ПСЖ ва ҳам дар бозиҳои мунтахабӣ ба миён омада буд ва он вақт 4 бозии пайҳам не, балки 6 бозии пайдарпай буд ки Килиан ба задани гол даст наёфта буд. аз ин бармеояд ки бе Мессиву Неймар Мбаппе фақат як бозингари пуркунандаи ҳайати асосӣ аст. дар ҳамин ҷо ҳам бечора Месси гунаҳгор. гап сари ин аст ки вақте Ҷуд Беллингем дар Реал ҷилва дораду барои Мбаппе дигар ҷое нест, ҳамин хел ғаму андӯҳу ҳасад хӯрда меравад. Микел Артета дар ниҳоят дар Премер-лигаи Англия дастаи Гвардиоларо шикаст дод ва ин охирин дастае буд ки сармураббии мазкур дар карьераи худ ҳамчун сармураббӣ аз 24 дастаи чемпионати Англия ҳамашро шикаст медиҳад. акнун Артета бо сари баланд гуфта метавонад ки ман ҳамаи дастаҳои Премер-лигаи Англияро шикаст додам. дар умум дастаи Арсенал ҳанӯз аз соли 2015 инҷониб дастаи Манчестер Ситиро дар Премер-лигаи Англия шикаст додан наметавонист, вале ин навбат бо шарофати голи Мартинелли ин тилисмро шикаст доданд ва бо дастаи Тоттенхем лидерии ҷадвали мусобиқаро тақсим намуданд. шояд ин муваққатӣ бошад, чун онҳо соли гузашта қариб дар охири мавсим мавқеи аввалро бар Сити ҳадя намуданд, вале далели асосӣ ин аст ки онҳо Манчестер Ситиро баъди 8 сол дар чемпионати Англия мағлуб намуданд. далели дигар ин аст ки дастаи Арсенал дар бозиҳои хонагӣ муқобили Манчестер Сити ҳанӯз аз соли 2012 инҷониб ғалаба карда наметавонист ва инак интизориҳои зиёд хотима ёфт ва шогирд ба устод нишон дод он чиро ки омӯхта буд. ҳамон бозие ки соли 2012 барпо шуду охирин ғалабаи Арсенал бар Манчестер Сити буд, маҳз худи Микел Артета голи ғалабаоварро ба самар расонида буд ки ин навбат ба сифати сармураббӣ ин чизро такрор кард. исботи навбатии Жозе Мауриньо ба хабарҳои чанд рӯзи охир ки мегуфтанд баъди бозӣ бо Калиари мутахассиси португалӣ аз сари қудрати Рома меравад, аммо португалиҳо дар хун ҳамин гуна ҳуҷайрае доранд ки дар ҳамин гуна вазъияти бад ба кор медарояд. Рома баъди чанд бозиҳои номуваффақ ахиран дастаи Калиариро бо ҳисоби 4-1 шикаст дод ва тасаввур кунед ки 2 голи ин бозиро Ромелу Лукакуи масхараи мухлисон ба самар расонид. вақте пеш аз бозӣ мишмишҳо буд ки
бозӣ бо Калери ин чиптаи мустақими Жозе барои истеъфо аст, аммо мисле ки барои ин ҳодиса рух надодан тамоми Рим ба бозӣ хестанд ва аз ҳама зиёд Лукаку заҳмати зиёд кашид. Баъдан аз португалӣ пурсиданд ки оё дар сурати шикаст истеъфо буд ё не. ӯ гуфтааст ки ман намедонам шумо дар бораи кадом истеъфо ҳарф мезанед. Ман худам медонам чӣ кор кунам ва чӣ коре карда истодам. шумо аслан ба кори ман халал нарасонед. барои натиҷаи дастам ман ҷавоб мегӯям, изҳор доштааст Жозе Мауриньо. феълан дастаи Жозе дар мавқеи даҳуми ҷадвали серияи А қарор дорад ва бар замми ин ӯ боварӣ дорад ки барои мавқеи аввал талош мекунад. оё шумо ба Жозе Мауриньо бовар доред ки аз мавқеи даҳум ба якум меравад? бародари Эден Азар Килиан Азар гуфт ки баъди аз Реал рафтан Азар ба чӣ кору борҳо машғул аст ва чаро атрофи номи ӯ дигар ҳеҷ хабаре нест. ӯ гуфтааст ки Эден дар Мадрид аст ва аз зиндагӣ лаззат мебарад. дар айни замон вай ягон чорае намебинад, аммо ман дар бораи касбаш хабар надорам. агар қарори ниҳоӣ барорад худаш эълон мекунад. айни замон Эден дар Мадрид аст, зеро фарзандонаш дар он ҷо мактаб мехонанд ва ӯ атрофи номаш дигар ҳеҷ гуна ғавғо намехоҳад. мо пайваста муошират мекунем ва ман медонам ки ӯ ҳар рӯз чӣ кор мекунад. ӯ кӯшиш мекунад ки аз зиндагӣ лаззат барад. ӯ футболро дӯст медорад. ин ҳамеша ҳаваси асосии ӯ буд ва аз ин рӯ Эден дар ҳар як дастае ки дар он бозӣ мекард бо тамоми ҳастӣ кӯшиш менамуд. вай ҳама кори аз дасташ меомадаро кард ва дар ҳар як бошгоҳе ки дар он бозӣ мекард соҳиби ҷоизаҳо шуд, аз ҷумла дар Реал Мадрид. ман фикр мекунам ки Эден пас аз чунин фаъолияти тӯлоние ки кард сазовор аст бо оилааш вақт гузаронад, гуфтааст Килиан Азар. ин лаззатбарии Азар аз зиндагӣ нав не, балки ҳамон вақти гузаришаш ба Реал сар шуда буд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.